салом алейкум дӯстон. Чӣ гуна мо модемро пайваст кунем бародаро? Модем бояд бародаро ма нишон медиҳем. Вақте ки модема ки задем бародаро, ин модемай бародаро. Модема фарқ надор, ай пеш мезанем, ай фарз кунем, ай қафо бародаро мезанем. На бародаро, вақте ки модема ки зем бародаро, тарзи гирон карданаш. Меню медурем, синибар мерем, настройки сетида медурем, тип соединения окей мекунем, 3G сет наиштаги бародаро медурем, конфигурацияда окей мекунем. бародаро ҳамиҷа кнопкаи автоматики гирон мешавад. Вақте ки агар автоматики гирон нашид бародаро, даҷа кнопкаи кабутай як бор клик мекунем, зер мекунем бародаро. Дар инҷа дар боло дута IP, дар IP пайдо мешавад. Дар ҳолати ҳамин IP-ҳо баромадан бародаро, каналҳо автоматики нишон медиҳад. Ин буд бародаро чӣ гуна модемро пайваст кардан. Боқӣ дар паноҳ Аллоҳ.